меҳмонон, ман аз номи тамоми софинони шаҳри Бохтар, шахсан аз номи худам ба аҳлу оила ва хонадони марҳум Абдуллозода Аловиддин тасаллии дил карда гуфтаниям: алвидо эй бародар, ҷоят ҷаннату хонаи ахиратат пурнур бод. ҳозирини гиромӣ, ҳозир марҳума мебарорем. соати 4 дар масҷиди ба номи Ҷалилов ҷанозаи марҳум баргузор мекардад. марҳамат ба он тараф. лекин аз намояндагони васоити ахбори омма хоҳиш мекардам, расмое ки дар он ҷа аз марҳум боқӣ мондааст суратгирӣ карда баъд ба аҳли хонадонашон расонад. кушоед пеша. раҳмати калон барори кор. जरा खोल के बच्चों сардорони раёсати дастгоҳи иҷроияи президент ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар шахсияти шоири шинохтаи тоҷик Давлатсафар, то собиқадори фарҳанг роҳбари асил акои Ибодулло Машрафов, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, махсусан бо супориши муҳтарам раиси вилоят, муовинони раиси вилоят иштирок доранд ва албатта аз роҳбарияти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ман боварии комил дорам ки бо супориши сарвари давлат ва роҳбарияти ҳукумат ба ин ҷо фиристода шуданд ва бо камоли эҳтиром ман ҳоло суханро ба ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Насриддинзода эмомалӣ метиҳам. марамад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз марги бармаҳали як ҳунарманди бисёр шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, акаи Аловиддин ҳаҷмнигоҳ, нафаре ки барои пешрафти ҷомеаи мо, махсусан дар ҷодаи фарҳанг, дар ҷодаи санъат, дар ҷодаи тарбия ба ҷавонон, ба аҳли ҷомеа карданд, бисёр андӯҳгин буда ба наздикони эшон, ба аҳли хонаводаи ӯ, ба пайвандонашон, ба ақрабои эшон ва ба ҳамаи мардуми шарифи Тоҷикистон изҳори ҳамдардӣ баён намуда ба наздиконашон сабри ҷамил таманно дорад. дар як умри кӯтоҳ мо тавассути воситаҳои ахбори омма ва махсусан тавассути воситаҳои ахбори иҷтимоӣ дарёфтем имрӯз ки дар дили ҳамаи табақаҳои ҷомеа акаи Аловиддин Абдуллозода дар ниҳоди мардуми шарифи Тоҷикистон бисёр ҷой гирифта будааст. ин аз он шаҳодат медиҳад, далелаш он аст ки агар шумо ба саҳифаҳои имрӯзаи маҷаллаҳо ё ин ки воситаҳои ахбори иҷтимоӣ махсусан интернет назар кунед, ҳар як нафаре ки вобаста чӣ андешаи сиёсӣ дорад, аз кадом табақаи ҷомеа аст, кӣ аст, шоир аст, нависанда аст, муҳандис аст, сохтмончӣ аст, омӯзгор аст, онҳо танҳо як сухан доранд дар ростҳои фавти бародари азизи мо марҳум акаи Аловиддин ба сугворӣ ба ино як фоҷиа ҳисоб карданд ки ин як хоҳишест, як вае ҳаст ки ба фарҳанги Тоҷикистон, ба
аҳли фарҳанги тоҷикистон ин як зарба зад. аз ин лиҳоз аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад ки ин ба бехоҳиши мо ҳам дар ёди шумо, дар ёди аҳли ҷомеаи тоҷикистон ва дар ёди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, ин шахси бисёр мӯътабари фарҳангӣ боқӣ мемонад. мо аз он ёд мекунем ва он эҷодиёте ки то имрӯз ба мо боқӣ мондааст, мо онро барои тарбияи ҷомеа, барои тарбияи фардиву индивидуалии ҳар як шахсу давлатамон истифода хоҳем кард ва инро тавассути радиотелевизиони кумитаи телевизиони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба мардуми шариф пайваста мерасонем. алвидо аловиддин, алвидо ҳунарпешаи мардуми шарифи тоҷикистон, рӯҳатон шод буд. ташаккур зиёд. сухан кардан, махсусан иштирок кардан дар чорабинии имрӯза ва хайрхуш кардан ба бародари азизи мо. лекин чӣ илоҷ, зиндагии ҳаёт ҳамин аст. ман ҳоло бо камоли эҳтиром суханро аз номи муҳтарам раиси вилоят ба муовини раиси вилоят сулаймонзода акрам раҳим метиҳам. марҳамат. меҳмонони гиромиқадр, ҳозирини гиромӣ, бо андӯҳи гарон изҳори таsalлияти амиқи худро аз номи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти хатлон, шахсан раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ва фарзандон, аҳли хонавода, бародарон, хешу ақрабо, дӯстону ҳампешагон ва кулли алоқамандони ҳунари нотакрори ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, ҳаҷмнигори шинохтаи тоҷик ва сардори раёсати фарҳанги вилояти хатлон Абдуллозода Аловиддин баён менамоям. дар ҳақиқат Абдуллозода Аловиддин яке аз ҳунармандони касбии театри тоҷик, ҳаҷнигори шинохта ва сербинандатарин буда, хизматаш дар рушди соҳаи фарҳанги вилояти хатлон ва ҷумҳурӣ басо беназир аст. дар марҳум 15 майи соли 1965 дар шаҳри Бохтар ба дунё омада шаҳрванди фахрии ҳамин шаҳр мебошад. бо ҳунари нотакрораш на танҳо дар миёни сокинони хатлонзамин, балки кулли мардуми Тоҷикистон ва тоҷикони бурунмарзӣ маҳбубу мӯътабар гардидааст. дар тамоми сомонаҳои интернетӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ чанд соати охир мебинем ки ҳазорҳо мардум аз даргузашти бармаҳали ин ситораи тобони ҳунари тоҷик ҷигархун шудаву арзи ҳамдардӣ мекунанд. ҳунарманд соли 1989 донишкадаи санъати ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм карда корро дар театри мусиқии маззақавии шаҳри Фурғонтепа оғоз намуд. ӯ дар ин ҷо ба унвони ҳунарпеша, коргардон ва баъди чандин солҳо роҳбари театри болозикрро ба дӯш дошт. ҳунарманди маъруф бо таҳияи барномаи шӯхиҳои Аловиддин ки таи 10 соли охир дар шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон сабт ва инъикос карда мешуд, миёни тамошобини тоҷик аз маҳбубияти хос баҳравар буда, ҳаводорони ҳунараш ӯро самимона дӯст медоштанд ва мутмаинам ки то абад дар қалби мардуми фарҳангдӯсти тоҷик ҷойгоҳи махсус хоҳад дошт. Аловиддин Абдуллозода дар намоишҳои театрӣ ва филмҳои гуногун нақшаҳои мондагор офаридааст. давлату ҳукумати Тоҷикистон хидматҳои пурарзиш ва саҳми муносиби ӯро дар пешрафти кори соҳа, баланд бардоштани камолоти маънавии мардум, тарбияи шогирдон ба инобат гирифта, солҳои 2006 ва соли 2013 бо унвонҳои ҳунарпешаи хизматнишондода ва ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон сарфароз гардондааст. мегӯянд ки бузургон намемиранд, онҳо танҳо аз пеши чашм дур мешаванду аммо дар умқи қалбҳо маскан мегиранд. зиндаву
ҷовид монд ҳар ки накуном зист ки аз сақиб аз зикри хайр зинда кунад номро. абдуллозода аловуддин аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳои барҷастаи миллати тоҷик аст. ёдат ба хайр, ифтихори миллат, макони охиратат ободу пурнур бод. алвидо, алвидо, алвидо бародари азиз. ташаккури зиёд.